Салому алейкум, бародарони азиз, марҳамат, дар авиакассаи мо нархҳои билета метавонем фаҳмед. Авиакассаи мо дар хизмати шумоа. Бародарони азиз, метавонед нархҳои билета ҳаррӯзаша аз мо фаҳмед. Баъзе рӯзҳо мешавад, ки акция мешавад, арзон мешавад нархи наво. Дар вақти акция агар билет бигирем, вообще-то арзон. Дар дигар вақтҳо хайр, метавонем, ки 100 сум, 200, 300 сум арзон кунем. Марҳамат, бародаро, кадоме дар кор боша. Добрый день, друзья! Захарченко, миллиардер из МВД, Чекалин, миллиардер из ФСБ. Принимайте третьего. У Егора Панова изъяли 2 тонны денег. Ну ладно, ладно, на самом деле 2 тонны — это фейк. Изъяли всего лишь каких-то жалких 40 сумок денег. В сети появилось видео обысков у Хел, бародаро, нархи билет кадоме дар кор боша, интерес боша, марҳамат, номери телефони мо 982 69 55. Мо худмон дар шаҳри Екатеринбургем. Аз тамоми ҷо метавонем, ки билет бихарем. Қад занг занем, пурсем. Стараться кунем, аз саҳар соати 8 то соатҳои, примерно соатҳои 4 ма дар корум, баъд то 4 метавонем билет бифурӯшем. Баъд дальше ш фақат нафароне да мефурӯшем, ки срочно дар кор боша, зарур боша. Хеле одамода баъд метавонем, ки билет фурӯшем. Нафароне, ки срочно дар кор неста, фақат занг занем то соатҳои 4 бегора. Холодно, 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 кушаю. Холодно, кушаю. Алейкум ассалом. Раҳмат барои лайкит, брат. Салому алейкум, сӯзи тинҷӣ? Акай Суроб омад? Акай Суроб омад хона? Амуҷай? Вақти омаданашда вай ку, алё, баъдисш ягон чи рӯи кавқота. Салому алейкум. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Акаҷон, ҳамин нархи билета Кӯлоба, Душанбере куякча мегуфтӣ? Ай куҷо ба куҷора? Ай Домодедово то Кӯлоба чанд сумаи, ай Домодедово то Душанбера? Кай дар кора? То кая, то 30-ман боша мешава. Ҳоз мебинам. Кӯлоб 18 000, апа, 18 000. Душанбе чи? Душанбе роз мебинам. Кӯлоб 18 000, 19 000. Душанбе 19 000. Душанбе 19. Хуҷандам. Арзонтарш, арзонтари арзонтараш. Хуҷандам бинам. Не, Хуҷанд дар кор нест, арзони арзонаш. Хуҷанд арзон ай? Чанд сумай? Ҳоз бинам ку. Арзон буд, як киоси арзон ҳаст, нест, ҳоз бинам. Хуҷанд, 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 Хуҷанд 17 500. Ҳамун Кӯлоб. 17 000 хам фарқ чи? Дар Хуҷанд бипара, ки Хуҷанд бора пулӣ мекуна, бо ба хонашона мерава. 200 сум дига чӣ фарқия дошта? Рост мегӣ, рост мегӣ. Бахшиш, вазифаи мо гуфтан, дидем, гуфтем тон. Қайтон ҷанг надорем. Не, ман ҷанг надорам. Ман ира хуча гуфтаистам, ки чӣ фарқият дора? Ҳамун 200 сум мети мерай. Ман фаҳмидам, 28-да 15,800. Куҷо? Кулобҷон. 28-да? О. Бронировать мекунӣ? Не. А? Не, не, не. Чӣ ба? Мо наметонем бронировать кард, мо фақат фурӯхта метонем. Оха, фурӯхтан паспортча имо дори, партом имо авасава партом бигирам. Апаҷон, ҳамин соат аз соатҳои 5, 4 то 4 апаҷон занг занед. Ҳозир мо вай шод гузаронагим, ждать дорем, ки банк бояд перевод кунад пуломона. Мо дар гузарона мо сразу шумо метавонем, ки билета тиҳем. Ҳамин 28-ум фуромӯш накунед, тамом, бега занг занед то соатҳои 4. 3-4 да занг занед. Сразу через имо сохранить кунед, имо да нависед. Через имо метавонед, о, апаҷон. Бронировать, бронировать не, билета. Ман фаҳмидам, билета хариданаш, ман ай клуб электрони билет мегирам, доим амтари бронировать мекунам, сразу вақтамш мекунам, ки қимат нашава. Ӯ 10 минут пас, 15 минут пас билет қимат мешавад. Хай, на, биё, барои худат бронировать мекунем, имо да парто. Ма ҳозир ҳамин номеро да дорӣ чӣ? О. Сохранить мекунем, телефоном мекунем, мепар. Майли, майли. Да. Алло, салом алейкум. Алейкум ассалом. Чӣ ака, сӯзтинҷӣ? Шукронаи Худо. Ака, шумо билет мефурӯшед, а? Бале. Имрӯз билет ҳаст, 26-ума? Аз куҷо ба куҷо дар кор? Ба Душанбе. Аз куҷо дар кора? Нафаҳмидем. Аз куҷо шумо дар кора? Ай Москва дар кора, Екатеринбург дар кор, Санкт Петербург дар кор? Санкт Петербург. Шумо аз Санкт Петербург? О. Охир баъд гап занед, ки аз Санкт Петербург Душанбе дар кор. Майли, хай, занг мезанем ҳозир. Майли. Бошин саломат.